дар ин баландии мавзеи рухаки ноҳияи бобоҷон ғафуров бояд калонтарин маркази гармидиҳии вилояти Суғд бунёд гардад. тибқи лоиҳа он дар ҳудуди 20 гектар аз ҷониби сармоягузорони украинӣ бояд сохта мешуд ва ҳазорҳо манзили сокинони шимоли Тоҷикистонро бо гармӣ фаро мегирифт. вале ҳамлаи Русия ба Украина ва ҷанги ҳамакнун беш аз 2 сола ин тарҳро иҷро ношуда боқӣ гузошт. лоиҳае ки мо 3 сол пеш омода карда будем дар мавзеи рухак оиди ташкил намудани гармхонаи замонавӣ ва шаҳри Хуҷанд, шаҳри Бӯстонро ва як шаҳри Гулистонро ҳам ман лоиҳа кунидон ки мо бояд ҳамон хонаҳои баландбошона хусусан бо ҳамин системаи гармидиҳӣ таъмин карда шавад. ин лоиҳа ҳоло қатъ нагардидааст. баъзе мунокишаҳое ки имрӯз дар ҳамин давлатҳо рафта истоданд аз ҳамин сабаб ҳамин мутахассисон наомаданд. аз мутахассисоне ки аз Украина омада инҷо қариб ним сол кор карданд, баъди ҳамин ҳодисаҳои нохуш ҳозир ба наомаданд. аз рӯи лоиҳае ки моликони ширкати украинии Enterprises Ltd пешниҳод кардааст, кафолати кори маркази гармидиҳӣ на кам аз 40 солро дар бар мегирад ва дар сурати хуб нигоҳ доштан метавонад 10 солаҳои дигар ба сокинони минтақа хидмат намояд. чунин гуфтгузор шуда буд ки ҳамаи маблағгузори аз ҷониби ҳамин ширкат ҳамин кардошта истода то он даме ки онҳо маблағи худро бозпас мегиранд, ин тез арзони онҳо мешавад. вақте ки маблағи худро бозпас мегиранд, онро ба вилоят меспоранд ва дар ин муҳлат аллакай мо метавонистем ҳам мутахассисони худро низ омода намуда истода ин тестро дар минбаъда корбарӣ намояд. ин ҳамкории дуҷониба ягона тарҳе нест ки ба иллати ҳамлаи Русия ба Украина қатъ гардид. барои эҳёи пойгоҳи обкашӣ дар ноҳияи Зафаробод низ қарор буд тақрибан $60 миллион аз ҷониби сармоягузорони украинӣ маблағгузорӣ шавад. вале ҷанг дар он кишвар барои амалишавии ин лоиҳа низ монеъ гардид. дар калонтарин шаҳрҳои шимоли Тоҷикистон марказҳои гармидиҳӣ ки замоне дар фасли сармо барои хонаҳои сокинон гармӣ мерасониданд, ҳама аз кор мондаанд. сокинон мегӯянд масъулони идораи барқрасонӣ аз онҳо даъват доранд ки барқро сарфакорона истифода баранд. дар ҳоле ки ягона василаи гарм кардани хонаҳои бисёррӯшона дар сармо асбобу таҷҳизоти барқист, дар зимистони имсола харҷи масрафоти нерӯи барқ низ ба маротиб зиёд шуд. вақте ки масъалаи хона гармкунӣ мешавад, бениҳоят ин масъалаи вазбин меовад, чунки хонаҳо мисал фарзандо кӯдакҳои майдаҳай гарм накунид намешавад. вақте ки гармкунакҳои мемонем, гармкунакҳои барқия мо мисалан баландошёнанда зиндагӣ мекунем ва бениҳоят барқа мӯл мезанад. хусусан ҳамин 2 моҳи пеш аз соли нав қариб 400-500 сомон зад. ин бениҳоят кун барои аҳолии средни ин пули бисёр навз мешуд ки агар газ бошад буд, марказҳои гармидиҳӣ котелни бошад буд. агар фарз кунем мисли пештара агар мо отоплениҳо мешуд, хонаҳои ҳам камошёна, ҳам заминокиҳо, участкаҳое ки ҳаст беҳтарин мешуд, ки асосан зиёд ошёнаҳо ва ки беҳтарин мешуд, ки ҳам экономишти камтар расход мешуд. баъди пошхӯрии Иттиҳоди Шӯравӣ аксари декхонаҳои вилояти Суғд ба оҳистагӣ аз кор мондаанд. ҳоло ҳамагӣ як декхона короист ва он ҳам ба сабаби набудани мизоҷон кор намекунад. бахши шабакаҳои гармидиҳии хадамоти зист ва коммуналии шаҳри Хуҷанд соли 2008 бо барномаи энергетикаи Тоҷикистон бунёд гардид. ин шабака бо ангишт кор мекунад ва бинобар нархи гарон сокинони Хуҷанд аз он истифода накардаанд. ҳам мақомот ва ҳам сокинони шаҳрҳои калони вилояти Суғд умедворанд ки ҷанги Украина хотима ёбаду мутахассисони украинӣ тарҳи оғозшударо ба анҷом расонанд ва дар лӯлаҳои яхбаста гармии деринтизор ояд. фарзон муҳаммадӣ, Радиои Озодии шаҳри Хуҷанд.